салом тамошобинони гиромед, хуш омадед ҳама касо ба канали мо. Ва иҷа боша ҳамн салати динангинара чӣ хел гуфтум меиста як рӯз пӯша мепӯшонем, об мекушоя, баъд дар банкҳо мегирем. Ҳамин хел ҳамаш хай хушрӯ омад, укропшам, писнокшам, на бисёр, на кам, хушрӯ. Ҳамин хел об ки кушод, дар банкҳо як лав гирифтан мегирем. Ана духтаро гирифта шидам, ҳамин хел 4 банка шудак. Чӣ хеле ки об боварда худаш, як рӯз монда будам, гуфтам пага саҳар дар банкҳо мегирам, об ки бурора, баъд оихна намеандозам. Намхе оих ча рехтистам. Салат беҳад салати бамазза ҳай. Ба лубои чихри мешава. Даже бе авқот кати нон ҳам хитоқа хири мешава. Бамазза ҳай, беҳад салат бамазза ҳай. Я бо попробовать карда гире. Пушаймон намеша ай салат. ана духтаро иҷа бошад, ман банкара маҳкам карда гирифтам.
печка алов доштак, камтар гарм буд. Гуфтам хай бето хунук шудани печкара ма банкора маҳкам карда мегирам, ба алов мекунем. Ҳамона наки хунук шуда хокистароша гирифтаму камтар кимари носухта дошт. Кимараш хай гуфтам дестак. Гирифтаму алов тайёр карда дестам, печкара гирён кунам, хона гарм шавад. Хона гарм буду, хай бо алови гуфти гапо дигарайда. Ҳамона ки гирён мекунаму баъд духтаро кор дар компанияи Фаберлик, кадоми коркунаи марҳама, регистратсия, обучения, ина ҳамаш бе пул. Номеро ма дар рӯи экран мемонам, нависе дар ҳамун хона шишта бекор, ҳами як телефона мегиред, кор мекунед, тамом. ҳамун чизе ки посуда, мойка, чизош фери пери мере ай магазин мехаред, ҳамин телефон заказ мекунед, мере мегире ай тумудачи Фаберлик ёки вайтон пошта. Оқа қиине нестай, осонай, беҳа компанияи зурай, компанияи Фаберлик беҳад зурай. Ҳамахе дахтаро анаки иҷа алова гирён кардаму даргира камтар сухта шава, кимроша баъд меандозам. Кимари калон ки меандозам дар мегира, хушо лахча шава, баъд кимари майдара мешӯруму меандозам. биёй духтаро якҷоя шуда кор мекунем. Дар компанияи ма қариб аз 2000 занак кор кардистай. алов даргира ва иҷа боша хамир рост кардам дедонда. ҳамхе рост кардам, мондум, гуфтам хушо рӯ гира, баъд барам часпонам. То ирӯ гиртан дедонам метаспа. инҷа боша духтаро алови дедона гирён кардам. То нон рӯ гиртана и аловам сухта мешава, дедон метаспа. намехел алови гармакак дар пеш дедон истодам. ина ноное часпондем. камтар рӯш қоқ шава, ба пӯшонем даҳани танура. ана тамошобинон, ноное пухта гирифтам. хел суб сирхаки хушро омадаи нон беҳад сирх шабинен. нони гармакак. нон хӯре биёи нони гарми танурида. салом тамошобинони гиромӣ, умедворам ки амаи шумо хуб астед, насиҳат астед. хуш омадед ба канали мо. ва иҷа боша ман ба Низами Истиқлол омадам. як-ду кор доштам, корома бинам. ба кормон раҳ кияму гипразему арчаи солинавӣ больница Истиқлол. поликлиникаш омадагем. солинавӣ Истиқлол. چیز همکارای میبینم.
هيك قلورة بنش خشرو هني поликлиника نمیگلمدم محقوله برگش کلان ایکو نمیدایجا نمی خشرو نمیجا короче духтаром استقلال برآمدم رفتم کاروان ای کاروان برآمدم اومدم گیپرازم اینجا پول سینمات کردم ای بانکمات انا از طرفای خونه بودم که با گشتم بیام گیپرازم زیاده کار باری در خونه های و یا بود کنم گشته گیپرازم